киста, эрозия бисёртар ҳамин дорад. Ҳатто барои онкологически одамое ки касал доранд ҳаминои истифода баранд хеле фоида овардаги озив бисёр озивиш дар бораи ин бисёр одамо истифода бурдан фоидаша дидан. ва и чанд сма яка Гулҷаҳон? ин аку нархи ира бода ми як коробка бахарем. Аку чихе гум ма ҳамин духтур мо мерем вақте ки духтур рафтем мо як списка рӯи варақ менависана ман назначение мекунам мегам капел ҳамин укол ҳамин аку як назначение шо мешавам баъд мегам ки бо 10 рӯз пас биё пеши мо бояд ки мо се курси лечение духтура гирем ана ҳаминам як курсуш як коробка як курс агар ки хоҳе ки вай шава тоза шавам чӣ кунам бояд 4 курс хӯрам ақаллан ҳадди ақал 4 коробка барои гирифта хӯрданашон дар кора як одамое ки бовар надоранд аввал якташа харанд ҳозир ами 6 та дора як рӯза як пур мехӯред ин медонед чи ин вақте ки мана мо пеши молло мерем агар молло хондад одам як вазми меша касал меша ко ана ин чӣ хела ҳамо ин хема мехаред куҷоед касалай имана хоришак аст имана сафедшави пӯст писари яз мӯи сар рехтан ҳамин як бадтар мешад ҷигар дар мекунад дил куҷое дар мекунад як хел безе меша барои аввал як стик мехӯрӣ як стик як 10 рӯз як стики мехӯрӣ мебинӣ ки организмут қабул мекунад ва якта саҳар якта бегонӣ мехӯрӣ чанд вақта мераса аку ин коробка асос барои як моҳ не ким ки мо барои ки вазбинтар накунад гуфта мо мегӯем ки аввал яктагӣ хӯред 10 рӯз яктагӣ хӯранд хай контрол кунанд нигоҳ кунанд дидан ки камтар вазбинтарак шуданд ё ки хориш зиёд шуд ду стик хӯрдан дар мехел мешавад баъд якта кунанд бо дидан ки бо аҳволшон бисёртаракай нимша хӯранд не ки напартоянд ва ҳамихе баланд меша хуруҷ мекунад ва осостан хел нес карда меравад барои ки бисёриё ҳами группада гуфтанд ки мо аввал хӯрдем резка нафоридагмон ябора беҳол шудем хештем не ки баъд мега фоидаша дидем баъд фоидаша ин рӯдаҳоро тоза мекунад медонед ҳамин чӣ дарде ҳаста рӯдада ҳамин рӯдая тоза мекунад асоси бисёри касалҳои мо айхон меша айрӯда меша ҳамин касал вақте ки рӯдо гирихи рӯда ҳамин хунғаш вай меша ғавс меша чихе баъд рӯда ҳамин ду чиро тоза мекунад рӯдара тоза мекунад кил мереза ин барои кӯдакоям бисёр хуб медонед 6 сола боло неки инҷа ман нигоҳ кардам дар видеороликое ки ҳамо ин фирма корейския ки ҳамо хересо ҳатто дар кӯдакои 1 сола ним сола 6 моҳа болои боша 6 сола болои наози камтар бая неки додагиам ҳеч зарар дидагӣ нестам просто аку вазбинӣ накунад гуфта дар кӯдако ҳамихел ман метавонам сертификат мина гуфтам ки неми сертификат патенту нами чизоша дар он конференсиярам гуфта буданд ки беҳтарин продуксияи чи тамоми дунё эълонаш кардагиам